Ассалому алейкум тамошобинони азизи канали мо. Хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир мехоҳам баротон анами хел гули новинкара нишон диҳам. Ами санго агар дар хотир дошта бошед 300 сомони видео када будем. 300 сомон видео када будем. Анаози бо арзон шидай аз сабабе ки бисёр шидагиай дар ҳар як видео ма гап мезанам ки чи арзон шид, чи қимат шид. Ҳамишам аҳамияти. Хулоса анамино 240 сомони. Глабин чӣ фасона сангшам хичам. И материали доинга я? Дубайский. Тамошобино ира дубайский меган. Савдогаро ҳамун чиза меган. ҳамун чиза ма шумо да мерасонам. Бозорам ки омадед шумо ҳамин чиза меган материали дубайский. Барои ҳавай нанависед илтимос ки дар Дубай нест материал. Хулоса ина ишам ҳамин нарх. Иглшам фасон 240 сомон. И фасон боҳози ана игл фасона гули беҳтарин гули хушрӯ материал дубайский иш 250 сомонай. Гулш аҷоиботай. Аз наздик бо тамоман хушрӯвай. Мебинӣ нусхаша и бо дигахи санг задагиай. Ам сангои бисёре ки буд анам нусха задагиай. Хулоса ирабинӣ аҷоибак. Ҳозир бо мебинам кадомиш боша шумо да ба навор гирифта нишон метиҳам. Ана игл новинкая игли хушрӯ ҳозир ами зардора беҳад бисёр харидастиям. Сангшам санги фасонай. Тамошобино ҳам и нусхаи санг ҳам ана и нусхаи санг ҳардуш як нархан. Барое ки ино хамилёни майда задагиай. 240 сомон. Ин намудаш 240 сомон. Касе ки опту мегира бо арзон мешавад нависед. Бо ма гап мезанам. Доставка ҳам дар Россия дорем, ҳам дар дохили Тоҷикистон. Ҳозир як гули фасони дига ҳастай, ура нишон метавам. Шумо бинед, ина мира духтаракшо. Ана гул мада ба шахсан беҳад маъқул шид. Аз наздик ранги шолкои қиматӣ метава. Мира бине. Некем худаш паплинай. Паплин дубайский меган ира. Гулша бине чӣ багатияй фасонай. Ина сангош анам хали хамилёни майда задагиай. Аз дури набинеда намеги паплинай. Ҳозир бо ягон гули фасони дига бошам гули баҷоӣ ма шумода нишон метиҳам. Метавонед тамошо кунед. Ана иглам хушрӯа сери. Ҳозир фақат ҳами гулои ярки модаяй. Эм хеберангага сафедам херушанак светлый рангон модаяй. Ина и сери. Иям амхе. И 230 сомон бо. И 230 не? 240 будай. Тамошобино. 240 сомон будай. Тамошобино бахшиш. Ина бине. 250 сомон. Хулоса инамхе. 240 сомонай. Доставка дорем. Ҳозир бо якта дига мастай хушрӯви дига ушам нишон метиҳам. Ма иҷода чизое ки мисол якчанд ҳаст ҳамонро нишон додистам барое ки шумо ёбед. Баъзан якта дута чизои хушрӯ мондагиай. Медонам ки видео кунам аллакай намеёбед заказ кардед. Барои авай кӯшиш мекунам чизе ки камакак бисёртар ҳастай ҳамрам нишон диҳам. Ана и хушрӯа гули комбахтӣ. И чанд пул? 240 сомон иям. Бо и санг мода будайна. Ман нишон дода будам. Санга бо кунда мегуфт яна. Нусхаи санги кунда. 240 сомон ина. Касе ки ина хели рангора нағз мебина. Марҳамат ҳастай.